салому дуруди ба поён ба якояки шумо тамошобинони азизи канали Футбародарон. Равзанаи трансферии тобистонаи соли 2021 дар таърих бо ҳарфҳои тиллоӣ навишта хоҳад шуд ва ҳамаш аз пушти Месси ва Роналду. Месси аввалин бор дар карьераи худ ба дастаи дигар гузариш кард. Ана Роналду бошад, аз Ювентус ба Манчестер Юнайтед баргашт. Лео ва Криштиану мисли пештара дар як чемпионат дар ҳайати ду дастаи рақиб бозӣ намекунанд, вале рақобаташон идома дорад. Аммо нигаронкунандааш он аст ки аз гузариши Месси ба ПСЖ қариб 50 рӯз мешавад ва ӯ то ҳол ягон амали натиҷанок анҷом надодааст. Ин дар ҳолест ки Криштиану аллакай 4 гол зад. Сабаб дар чист ки яке дар мушкилтарин лигаи дунё муваффақ шуду, дигаре гуфти гапо дар лигаи фермерҳо мавсими бебароро оғоз кард. кӯшиш мекунем ки дар ин барнома сабабҳои асосиро дида бароем. агар идеяи ин видео ба шумо писанд бошад, пас лайкҳои қиматбаҳои худро фаромӯш накунед ва ҳатман ба канал обуна шавед. ин барои мо мотиватсия медиҳад ки ҳамарӯза ба шумо ана ҳамин гуна барномаҳои шавқоварро пешниҳод кунем. акнун позаи ёнбошро гиред ва ё дар ягон ҷо баъзур шинед. мо бошем сар мекунем. аллакай ду бозӣ аст ки Месси рақобатҳои ПСЖ-ро ҳамчун мухлис тамошо мекунад, зеро ҷароҳат бардошта буду танҳо дирӯз ба тамринҳои даста баргашт. дар назар аст ки дар бозии навбатии парижиҳо ӯ ба майдон мебарояд ва ин бозӣ зидди Манчестер Сити дар доираи Лигаи Чемпионҳо аст. Лео зидди дастаи собиқ тренераш Пеп Гвардиола бозӣ хоҳад кард. хело рамзӣ мешавад агар дар ин вохӯрӣ Месси аввалин голи худро дар ПСЖ ба ҳадаф расонад. 28 сентябр дар баробари ин рақобат боз якчанд бозиҳои дигари Лигаи Чемпионҳо баргузор мегардад ки ба ҳамаи онҳо дӯстони мо аз як X коэффициентҳои баланд пешниҳод менамоянд. ҳамчунин ҳангоми регистратсия бо истифода аз промокоди TOUCHFOOT метавонед дар аввалин пардохт то $100 бонус ба даст оред. ссилкаи бозӣ дар комментария. Роналду баҳри омодагӣ ба мавсим вақти бештар дошт. яке аз сабабҳои асосии он ки барои чӣ Роналду нисбати Месси ба дастааш бештар фоида меорад, маҳз ҳамин аст. ҳардуи футболбозон ин тобистон дар мунтахабҳояшон бозӣ карданд. Роналду дар Евро 4 бозӣ анҷом дод ва дар даври яккашниҳоӣ аз Белгия шикаст хӯрда 27 июн ҳунарнамоиашро хотима бахшид. ана барои Месси бошад, ҳунарнамоӣ дар мунтахаб бештар давом кард, яъне то 11 июл ки Аргентина дар финал зидди Бразилия рақобат карда ғолиб омад ва чемпиони Копа Америка шуд. ҳамин тавр Криштиану 28 июл ба тамринҳои даста баргашт. ана Месси бошад 12 август вақте дар ПСЖ аввалин тамрини худро баргузор намуд. Маурисио Почеттино ин проблемаро қайд кард ва гуфт ки ҳолати варзишии Месси хуб нест. шояд аз ҳамин сабаб Месси бозиҳоро бебарор анҷом дода моҳи сентябр ҷароҳат бардошт. Сулшер Роналдуро дар нақши бомбардири асосии МЮ мебинад. ана Месси бошад бештари вақт бозисоз аст, яъне плеймейкер. мавқеъҳои гуногун ва чун натиҷа вазифаҳои тамоман дигар. Роналду ҳамчун ҳамлагари марказӣ бозӣ мекунад ва албатта ки ин мавқеъ барои задани голҳо осонтар аст. болои Сулшер бозии дастаро дар атрофи Роналду сохт. вазифаи ҳама футболбозон оддӣ аст: партов кардан ба Криштиану, ки ӯ дар ҷаримагоҳ метавонад ҳам бо сар ва ҳам бо пои моҳирона гол занад. агар голҳои Роналдуро дар МЮ тамошо кунед, ҳамааш маҳз ҳамин гуна зада шудааст. ана мавқеи Месси бошад барои задани голҳо хело душвор аст. ӯро Почеттино дар мавқеи нимҳимоятгари ҳуҷумкунанда истифода мебарад ва вазифаи аввалиндараҷаи Месси сохтани ҳамлаҳо ва додани партофтҳои головар аст, ана баъдан задани голҳо. вақте ту аз ҷаримагоҳ дуртар бозӣ мекунӣ, одат кардан дар даста хело зарур аст. бояд ҳаракати ҳамлагарони дастаро хуб омӯзӣ ва барои ин вақти зиёд сарф мешавад. ҳамчунин аз ин мавқеъ эҳтимоли гол задан ҳам камтар аст. Месси аввалин бор дастаашро иваз кард. Роналду бошад ба МЮ баргашт ки маҳз ин ҷо ситораи футбол шудааст. Криштиану тобистон барои рафтан аз Ювентус омода буд ва ҳатто ин корро пешакӣ ба нақша гирифта буд. барои Лео бошад рафтан аз Барса хело мушкил афтод. боварияш намеомад ки ӯ дигар футболбози Барса нест. аз ин сабаб гузариш ба дастаи дигар барояш зарбаи бузурги психологӣ шуд. ӯ намедонист ки Барселонаро тарк мекунад, аммо ҳолати бади молиявии даста маҷбур кард ки ин ҳодиса рух диҳад. ӯ аз 13-солагиаш дар Барса аст ва агар кризиси молиявӣ рух намедод, Лео карьерашро дар дастаи каталонӣ ба анҷом мерасонд. барои Криштиану бошад иваз кардани даста як кори муқаррарӣ аст. ӯ дар дастаҳои чун Спортинг, МЮ, Реал Мадрид ва Ювентус бозӣ кардаасту инак боз ба МЮ баргашт. Юнайтед даста аст ки Роналду ин ҷо ситораи футбол шуд. аввалин бор дар Лигаи Чемпионҳо ғалаба кард ва аввалин туби тиллояшро ба даст овард. болоин Криштиану бо тренери ҳозираи даста Оле Гуннар Сулшер дар вақташ дар МЮ якҷоя бозӣ карданд. хулоса Роналду ҳамин гуна задани голҳоро идома медиҳад.
месси бошад ба наздикӣ ба даста одат карда аввалин голи худро ба ҳадаф мерасонад ва партофтҳои головар хоҳад дошт. ӯ таҷрибаи хуб дорад, ҳамдастаҳояш истораи футбол ҳастанд. ана почетино бошад, дар ҳаят барои ӯ мавқеи беҳтар пайдо хоҳад кард. фикри шахсии ман ҳамин аст. агар ҷароҳатҳо садди роҳи роналду ва месси нашаванд, пас криштиано аз лео бештар гол мезанад, вале аз рӯи системаи гол плюс ассист месси аз роналду пеш мегузарад. инро аз рӯи мавқеъҳояшон фаҳмидан мумкин аст. шумо бошед пешгӯҳии худро дар комментария нависед. шавқовар аз хондани онҳо ва якҷоя суҳбат кардан. ҳатман фикрҳои шуморо хонда ба онҳо ҷавоб медиҳем. бо ҳамин тамом дӯстон, лайк мондан ва обуна шуданро фаромӯш накунед, агар то ҳол ин корро накарда бошед. бо шумо будам ман Беҳрӯз Артеков ва ин канали Футбародарон. хайр то барномаҳои оянда.